маҷлиси намояндагони тоҷикистон 19 апрел созишномаи таъини марзро бо узбекистон тасвиб кард. тоҷикистон бо узбекистон 1300 километр марзи муштарак доранд ки сарнавишти 193 километри он баҳснок буд. шартномаи ба имзо расида делимитатсияи 192,137 километри хати сарҳади давлатии тоҷикистону ӯзбекистонро дар бар гирифтааст. шартнома дар роҳияи дӯстӣ ва ҳусни ҳамҷаворӣ, эҳтироми мутақобила ва баробарҳуқуқӣ, гузариши хати сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар қитъаҳои алоҳида аз тарафи президентҳои ҳар ду кишвар ба имзо расонида шудааст. бар асоси созишномаи мазкур ки рӯзи 9 март дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳури Ӯзбекистон дар душанбе имзо шуд, ду тараф аҳд доданд ки Фарҳодро барои тақрибан ним асри дигар ҳамроҳ истифода мебаранд. обанбори Фарҳод дар аҳди шӯравии собиқ солҳои 1950 дар қаламрави Тоҷикистон бунёд шудааст ва нерӯгоҳ дар қаламрави Ӯзбекистон аст. дар замони Ислом Каримов раиси ҷумҳури пешини Ӯзбекистон як масъалаи умда дар баҳси ду тараф барои таъин ва аломатгузории марзи ду кишвар буд. баъд аз тасвиби хати марз атрофи нерӯгоҳи Фарҳод ба баҳси аломатгузории марз миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон нуқтаи тамад гузошта мешавад. ҳамакнун танҳо ҳудуди 1 километр марз дар канори нерӯгоҳи Фарҳод номуайян боқӣ мондаасту халос. дар назар аст ҳафтаи дигар ин қисмати марз дар парлумон ҳам тасвиб шавад. тарафҳои аҳдкунанда ба мувофиқа расиданд ки қисми боқимондаи хати сарҳади давлати байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистонро аз нуқтаи сарҳадии рақами 116 то нуқтаи сарҳадии рақами 117 бо шартнома